салом алейкум дӯстон, салом алейкум подписчикои муҳтарам. Хушомадед ба канали Шоха Тиҷи. Ирӯз Спутники дар бораи Спутники Туркменистон гап мезанем. 52 градус аст. И дар 52 мани кор мекунад бародарони азиз. Ҳам каналое ки Тоҷикистон аст. Дар ҳамҷо поиск метем. Кор мекунад. Инак дӯстони азиз каналои Кадировани канали. Инак кодаш неқа каналаш Кадировани маҳкамаи ва открити канали ина нависондагиай. Открити канали ҳастай. Ина пятый канал астест ки домашний индийский кино, известия, кино хит, кинокомедия, киносемья, киносерия, киносвидания ва ғайраҳо бародарони азиз открита ба фикрам ҳастанд барои соли нав. Шояд времени бошанд ҳамаи истифода барен ай момент меган. Ва каналои Узбекистонё ҳам кушода ҳастанд бародарони азиз. ҳозир тарзи поискиро мо ба шумо нишон медиҳем. Рафтем. Меню. Настройка антенна. Поиск метем кнопкаи кабут. Кнопка кабута зер мекунем, ага автоматически поиска слепой поиск замемонем. Баъдан окиро пахш мекунем. Поиск мерава. шахсоне ки слепой поиск кардан наметонанд, метавонанд ки ручной добавит кунанд. Коду дар болои экрани намебироям. Марҳамат. ҳамин коду қатъи метавонед шумо без слепой поиск ручной добавит кунед. мақсад каналҳоро тамошо кунед. каналҳои хубае. хай ба фикрам ки ё временианд барое ки солнавиай. хай мешава. ай момент меган истифода барем. мақсад тамошо кардан бигирен ҳозирашда. Спутники 52 қатъи 52 тоғри мегира. охи наи каналҳои азия ки мақсадами Тоҷикистон, Ирониё ки ҳастанд ҳамиё дар 52 ман. ана Спутники каналҳои Русияё 52, Спутники Туркманистон аст. Спутники Туркманистон ай. мақсад ҳамо каналҳои урусӣ сар додестанд. ай сабаби ба фикрам ки соли навай бесплатни кардагиян ҳозирашда. поиски мо ба анҷом расид бародарони азиз. мегзарем ба рӯйхати каналҳози ки мебинем кадом каналҳо кушода ҳастанд. бесплатни мерем сари ахир мерем Bollywood HD ё маҳкама намедонам. ина канали кино микс. канали кино микс аст. канали мужской кино. кодаш ина бародарони азиз. кодаш намеяд бародарон 12341 ва 2804 вертикални. дальше мерем ёшхай маҳкаман. сар мешава аз инаиш малиш. канали малиш, канали BBC. бо ҳаст канали родной кино. канали родной кино. наше новое кино. кино хит. ана боз киносерия ҳастай. бо киносемья. киносвидания. кинокомедия. индийское кино. ZTV. Матч Планета. Матч Планета. Бародарони азиз, ана ёшас. бо асна известия. канали Роян ТВ. канали Перед ТВ. бо домашний. СТС Китам. СТС. Она штук.
республиката ва ахирон канал панҷум канал пяти канал интернешнл канали Узбекистон кинотеатр ТВ бо ду забон мо метавонем кнопкаи аудиоро мечахем забони русӣ намеонем переводаш мешава русский нукта намояд бародари азиз дар под кнопкаи аудио аст аудио нависондагие мечахем звуки дима мегирем урусиш мекунем хулас бародаро каналҳои Узбекистон ҳам ҳаминҷа ҳаст 12 канал ба фикр нам хел бародарони азиз намта канал мегира бафирим каналҳо времени аст хай пашти аст сичил канал ҳаста метавонед тамошо кунем ба намони худо лайк подпискаро фаромӯш намекунем баҷиқ лайка